августе 2020 сол бартошта шудааст. Бозум идома додани низо аз назди дорам бо маслиҳати пешакӣ бо рафиқонаш манучер контролнишави силуни ҳамсол табинан соатҳои 01 ба муродов шерали салимович ҷазоҳои зери бо моддаи 32 қисми 3 104 қисми 2 бандҳои зкп кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон 17 сол маҳрум сохтан аз озодӣ бо мусодираи молумол бо моддаи 104 қисми 2 бандҳои зкп кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон 21 сол маҳрум сохтан аз озодӣ бо мусодираи молумол бо моддаи 110 қисми 2 бандҳои вжк кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон 9 сол маҳрум сохтан аз озодӣ бо мусодираи молумол бо моддаи 165 қисми 1 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон 1 сол маҳрум сохтан аз озодӣ бо моддаи 237 қисми 3 банди а 6 сол маҳрум сохтан аз озодӣ бо моддаи 335 қисми 1 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон 3 сол маҳрум сохтан аз озодӣ дар асоси моддаи 67 қисми 3 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон барои маҷмӯи ҷиноятҳо бо рӯи қисман зам намудани ҷазоҳои таъиншуда ба муродов шерали салимович ҷазои ниҳоӣ ба муддати 30 сол маҳрум сохтан аз озодӣ бо мусодираи молумол бо нигоҳ доштан дар колонияи ислоҳӣ низоми сахт ҷазо таъин карда шуд. Шавҳари ман писари ман касалай. Писари ман дар синни 5 солагӣ мошин задаги муродов шерали аст. Мо ҳаминам справкаҳоша будем дар чиз мондагӣ будем учода. Ҳақиқатан бачаи ман касалай. Мана ҳақ дорем, ҳамсоя дорем. Ҳама дидагиам ки ҳамун касалай. Дар мошин задаги биша 5 солагӣ дар балниса хо рафта баромадагӣ. Касали рӯҳӣ дорад, эпилепсия мегираша, судороги аввал мегирад, баъди мошин задан эпилепсия мегираша. Ҳамина пешниҳод мекунем, ҳеҷ ка ба назар намегирад. Дар ҳамин сари суд касалиш гирифт эпилепсия, скори помощь омад гирифт бурдак, ҳеҷ ка ба назар намегирад. Ай боло ин болош ки боша, намедонам ки боша. Ҳамин қамондагӣ ҳамин худомона кишем дар ҳамин дунё зиндагӣ накунем. Дига ҳамин хушо фаҳмидем. Ҷиноят ки содир карда ҷо гирифта рафтаги фақат арами кӯча мегиранд меберанд шоҳид мегзаранд. Лекин як савол мобайнда мебинад ҳамин шоҳидои аз тарафи ҷабрдида аз тарафи шоҳидо ягон таи ҳамино бачаҳои мода нагуфтанд ки ҳамин дар таги копрук буд, ҳамин дар дасташ корча буд ё ҳамин ягон